салом подписчикои азиз, салом шогирдо, созе нағзи. Духтарако мошинои ман нарасид омад. Инаи болонгиш аверлокай. Манаи якмидагиш пойнангиш мошина. Ози насиб када бошай ёра установка кунад. Бо процесси корша сёмка кардан мегирам. Мошинора нишонтон метим чӣ хели мошинаан. Ина духтаракои аҳли гурӯҳ устоам установка кардестанд мошинара. Шогирдои азиз, подписчикои азиз, мана мошинои маам тайёр шуд, установка кардам. Мошинои беҳтарин, мошинои фасон, скоростшам любой намуди скоростта дора. Ба худо духтарохшуна лампочкошам овардан задан. Кашкашакош бо ҷадвал дора. Ина парташнаки мошине хушрӯай без звукай духчам хушрӯай. Анака духтаро ҳозир тарзи духча мебинем. Духчам хушрӯ буде. Духчам хушрӯ буде духтаро. Мана марҳамат. Мана ҷои скоростдош. Ина айҷа меша пасти баланд почан кука калон кадан. Ай тарафош мешава ки скороста сахт кунем, скороста паст кунем. Духтаро ака тарзи аверлокша ҳозир мебинем. Ина нигоҳ кунем. Мошина лорди. Мана тарзи духташ. Ман духтаракои аҳли гурӯҳ мошинора тарзи духча нишон додам то установкоша. Марҳамат дар кадоме ки гирифтанӣ шава. Ман ами видео ки як-ду навор пеш ай ман партофта будам. Рақамои ватсапи ҳамин мағоза ҳаста. Духтаро шумо метавонед ки занг занед, бо айнои ман гап занед, арзонтон мекунам.